ҳамватанони азиз, ҳамватанони гиромӣ, муҳоҷирон, мусофирон, тамом фарзандони тоҷикӣ ки шумо дар дигар давлатҳо зиндагӣ мекунед, дар ватану мо зиндагӣ мекунед. Мо мақсад гузоштем ки ҳар рӯз ба вақти Москва соати 19 ҳар рӯз ба вақти Москва, аз сабабе ки халқи мо бисёраш дар дигар давлатҳо ҳасту бисёр мусофиро мо гӯш мекунад, ҳар рӯз соати 19 ба вақти Москва 1 соат 1.5 соат дарс мегӯям бо забони тоҷикӣ. 10 рӯз, як рӯз пас мешавад. Мана пагоҳ имрӯз 22 бошад, пагоҳ 23 аст, 23 март. 23 март сар мешавад бо забони тоҷикӣ. Канали тоҷикӣ мо ба YouTube канал ба ман ин канале боз шумо тамошо карда истодед. Ман дар саволои шумо ҷавоб мегӯям, дар кадом мавзӯъҳо ман суҳбат мекунам. Мавзӯи чӣ хел кунем ки дар ҳамин муддати ҳозир ҳамин кризис, ҳамин кризис ки ҳозир шуда истодааст, мана чи ҳама тафтиш метиҳад, ҳама чи мана безобита карда истодааст, ин ки вақте ки кризис ҳамин хел мешавад, якум ҳамон корхонаҳои дигар давлатҳо бисёраш муҳоҷироро ва озод мекунад, дар кор уволид мекунад. Акком гастарбайтарова анакун даромади халқи мо бошад, даромади давлати мо 50% аҳсоби анами мардуми мусофире ки кор карда роӣ карда истодааст. Мана мардумои мо мусофирои мо кор мекунад, унҷо роӣ мекунад, инҷе ватан ба ана додару хоҳару модарошон рафта харид мекунад. Вақте ки ӯ рафта харид мекунад, ин даромади ҳамон соҳибкорҳою ҳамон бизнесҳою хурда майда хурду калон бизнесҳою савдоҳое ки дар ватани мо ҳаст. Ана ин соҳибкор бошад, ойлик метиҳад дар ин пул, мехелме соҳибкор бошад, маҳсулот мехӯрад дар ин пул, соҳибкор бошад, пули банка додан метавад, пули налога додан метавад. Ҳамин як занҷираи сарбаста аст, аонҷи пул рой мекунад, ино мигрантҳо, ино гирифта мисол зиндагиша мебарад, дар они давлат камтар обороти пул зиёд мешавад, кор зиндагӣ осонтар мешавад. Акун шумо представӣ кунед ки ҳамин як тасаввур кунед ки ҳамин як қисми ҳамин асосие ки як қисми даромади халқи мо буд, якбора пас мешавад. Ин агар ки 1 сол ба ин равад, халқи мо ба сахт азоб мешавад. ҳамин аз ҷиҳати иқтисодӣ, ҳам аз ҷиҳати рӯҳонӣ, ҳам аз ҷиҳати худи ҳамин як муҳит як вазмини сахт мебиёрад. Барои ҳамон ба ҳамин мақсад ман мехоҳам ки 10 рӯз дарс мегӯям. ҳамин дарсҳо ба маслиҳатҳои хуб метиҳем, чӣ хел кардан дар кор, чӣ хел ин кризис омадан дар кор, чӣ ба тайёрӣ дидан дар ҳоле ки вақте ки ин кризис тамом шуд, шумо як кори пешравитона бинеду тезтартар ба пеш омадан тоед. Аз тамоми мушкилиҳо роҳи наҷоташ ҳамавақт ҳаст, фақат агар ки шумо нақша дошта бошед. Инсоне ки нақша дорад, ай бурд мекунад. Барои ҳамон ман 10 рӯз дар бораи бизнес гап мезанам, дар бораи фаҳмиш гап мезанам, дар бораи корхона сохтан гап мезанам, дар бораи чӣ хел кора сар карданам, кадом идеяҳо кор мекунад, кадомаш не. Ман фақат не ки ҳамин аз вақте ки забони тоҷикӣ гап мезанам, ҳамон идеяҳое гап мезанам, ҳамон корое ки ҳамин халқи мо кардан метавад. халқи мо ба ҳамин замина ба беҳад зарурад. Ман дар назар дорам халқи бисёри он 2% ки уже муваффақ шудаган, ман дар бораи о гап намезанам, чунки 2% ки ё 5% ки муваффақ ҳастанд ва ё як роҳаша меёбад, чунки ва осонтар аст. Не ки ман дар бораи халқи оддӣ гап мезанам, халқи умумӣ гап мезанам. Массава халқи бисёре чикор кардан дар кор ва накун бизнесотон бошаду дар бораи бизнеса водӣ ҷунам қади ҷавоб медиҳам. Не ки ман мехостам ки вақте ки ҳамин суҳбат мекунем дар ҳамин YouTube лайв мем, шумо бояд ки якдигара гӯш кардан дар кор, як санъати суҳбат кардан дар ҳамин худи ҳамин чати YouTube ва ҳамин чизо дошта бошедон ки якдигаратонро мушайн накунед. канали мо бошед, подписатсия кунед канали мо ба қайд гиред худатона, ҳама рафиқотона, ҳама ё рафиқотона, кадом шахсе ки дилатон месӯзад, кадом инсоне ки барои шумо чи беғараз нестед, ва ҳамватан аст, ҳаммиллат ҳамо аст. Сарфи назар касби вай кияд, сарфи назар ва чӣ кора, ҳамна даъват кунед, ки гӯш кун. Агар ки мо зарра фикрҳонаи халқа мо дигар кунем, меҳнат кардана ба пеш монем, хизмат кардана ба пеш монем, як рӯз халқи мо обод мешавад, ватани мо обод мешавад иншоаллоҳ. Ман интизорам ки ба ҳами шумо ҳамсӯҳбат бошам. Дар канали YouTube мехонем ҳар рӯз
якуми трансляция сар мешад пагоҳ соати 19 ба вақти Москва. То дидор.